аз ҳамаи марду ҷавонҳое ки оиладор ҳастанд эҳтиёт бошед ва хуб гӯш кунед, ки ҳатман баъд аз ҳамхобагӣ, яъне пас аз алоқаи ҷинсӣ ин корро кунед, набошад ба беморие дучор мешавед, ки дигар табобат ёфтани шумо ғайриимкон аст ва барои ҳар як мард хеле муҳим аст. дӯстон, барои дигарон ҳам огоҳ шудан наворо паҳн кунем ва то охир хуб гӯш кунем. иншоаллоҳ дар ин бора маълумот хоҳем гирифт. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. дар китоби эҳёюлмуддин абулхоли ғассолӣ раҳматуллоҳи алайҳ мефармояд, ки баъд аз алоқаи ҷинсӣ албатта пешоб кардан лозим аст. мегӯяд, агар бо ҳамин пешоб ахлатҳое ки дохили найча берун нашавад, баъдан ин ба чунин беморие меорад, ки ин беморӣ дигар даъво надорад ва ҳамон мардро азоб медиҳад. яъне ҳатман пас аз ҳамхобагӣ алоқаи ҷинсӣ бояд ҳар як мард пешоб кунад ва ҳамон ахлатҳои дохили найчабударо берун оварад. дар китоби манба чунин омадааст, ки агар ҳамон оби маъние, ки дар роҳи найчаи пешоб монад, одам ба ҳамон касале дучор мешавад, ки дигар пешоб карда наметавонад. шахсе гуфтанд, ки баъд аз алоқаи ҷинсӣ мард пешашро нашӯяд, баъдан ба ӯ ягон беморӣ ва касалие пайдо шавад, сангҳо пайдо шавад дар гурдаву дар роҳи пешобдод. фаромӯш накунад, ки бо айби худаш пайдо мешавад. дар бустони орифин абулайси самарқандӣ раҳматуллоҳи алайҳ мефармоянд: ҷоҳил мағрур нашавад. ман аз ин гуфтаҳо ягонтаашро намекунам ва ба ман чизе намешавад нагӯяд, зеро ки дӯст ҳам дар аввалин маротиба ба даст намеафтад. агар дӯст дар аввалин дуздиаш ба даст меафтид, дар дунё ҳеҷ кас дуздӣ намекард. тасаввур кунед, ҳамон дуздон ҳам ба даст намеафтам гуфта чандин маротиба дуздӣ мекунанд, баъдан рӯзе ба даст меафтанду пушаймон мешаванд. барои ҳамин ту ҳам ба ман чизе намешавад гуфта ба ҳамин касалӣ дучор шуда дар охир пушаймон нашав гуфта огоҳ доданд. агар ҳамаи гуфтаҳои мо дар аввалин бор содир мешуд, дар дунё одами солимро ёфта наметавонистем. бале дӯстони азиз, бисёре шахсоне ҳастанд, ки ба ин чизҳо он қадар огоҳ нестанд ва маълумо надоранд. ҳатман ҳамон мардҳое, ки оиладор ҳастед, ҳамон ҷавонҳое, ки соҳиби зан ҳастед, пас аз алоқаи ҷинсӣ бояд ҳар як мард пешоб кунад ва ҳамон ахлатҳоро берун орад ва пешашро, мардиашро шӯяд, то ба беморие дучор нашавад. ин буд мавзӯи имрӯзаамон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.